Ман дар ҳамин деҳаи Даштиҷум аз соли 1957 зиндагӣ мекунам. Дар ҳамин деҳаи Даштиҷум таваллуд шудагием. Таъсисёбии ноҳияи ҳамин Даштиҷума мо аз соли 1928 маълумот дорем. Соли 1932 район пурра ташкил шудагиай. Дар ҳамин ноҳия зиёда аз 55 деҳаҳо дар бар мегирифт ҳамин ноҳия. Асосан мардуми ин ноҳия ба зироаткорӣ, чорводорӣ, боғу-токпарварӣ машғул буданд. Азбаски ноҳия яке аз дуртарин вилоят даст буд, ноҳияра соли 1957 20 август барҳам доданд. Мардуми ин ноҳияра ба ноҳияҳои Ҳамадонӣ, Восе, Фархор кӯчонда бурданд. Баъдан боз соли 1975 ҳамин Даштиҷум дар ҳайати ноҳияи Ленинград, ҳозира Муъминобод, таъсис ёфт. Аз синни кӯдакӣ, вақте ки 4 сола будем, бо қарори замони Шӯравӣ мардумро кӯч бастанд барои барқарор кардани туғайзорҳо. Ва ҳамаи ҳамин ба ёд меояд, ки дар вақте ки дар мошин мешиштем, падарам мегуфт: Даштиҷума бисёр дӯст медорам, Даштиҷума бисёр дӯст медорам. Ва мо кӯч бастем, рафтем ва соли 1959 апаи калониям ба деҳаи Шоҳон ҳамчун коркуни заставаи назди сарҳадӣ омаданд. Ва аз ҳамон сол ман деҳаи Даштиҷумро бо чашм дидам ва ободӣ вай, боғу роғи вайро ман ёд дорам. Баъдан мешунавидам ай мусафедон, ки як мусафеди нурониеро дар ёд дорам, ки бо номи бобои Ҳасибов Абдурашид. Вай мегуфт: мардуми қисми зиёди мардуми Даштиҷум аз гирду атрофи Бухоро кӯч бастанд. Ва вақте ки ман ба ду ноҳияи дигар сафар кардам ва ба деҳаҳои шоҳони онҳо ҳам, ба мардуми деҳаҳои шоҳони онҳо ҳамсӯҳбат шудам, ноҳияи Ҳисор ва ноҳияи Ғончӣ, фаҳмидам, ки гапи бобои Абдурашид дуруст будааст. Ва ҳамун мардум ҳам ҳамин ақидаро доранд. Дар дараи Алмоси деҳаи Шоҳон бо номи ҷамоати Шоҳон калон ва дар ноҳияи Ғончӣ, ҳозира Спитамен. Ҷамоати деҳоти Даштиҷум дар қисми шарқии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҷойгир аст. Дар байни ду қаторкӯҳ, қаторкӯҳҳои Дарвоз ва қаторкӯҳҳои Ҳазрати Шоҳ, ки ин дар байни ду қаторкӯҳ ҷамоати Даштиҷум ҷойгир мебошад. Асосан маънаи Даштиҷум ин маънаи Даштиҷум ин Даштиҷум нест, Даштиҷом аст. Даштиҷом аст, яъне ки ҷоми шароб, ки аз чор тарафаш кӯҳҳо иҳота карданд ва дар мобайни ҳамин кӯҳҳо ин деҳа ҷойгир аст. Масоҳати тӯлкашии Даштиҷум ба ду мавзеъ, қисмати Тагноб, Даштиҷум ба се қисм, Тагноб, Даштиҷум ва Болодара ҷудо мешавад, ки дар ин мавзеъҳо, дар ҳамин мавзеъ дар ҳозира се ҷамоат арзи вуҷуд дорад, ки пеш умуман дар ин ҷо як ҷамоат набуд. Ҳамагӣ дар тобеи ҷамоати Шӯробод буданд ва баъдтар ин ҷамоати деҳоти Даштиҷум ташкил шуд ва баъд аз он дар баъзаи ҷамоати деҳоти Даштиҷум ду ҷамоати дигар ташкил, ҷамоати Ёл ва ҷамоати Лангардара. Бо Юсуфшоҳ Яқубови муаррих, академики имрӯза мӯйсафед шудааст, ду маротиба ҳамсӯҳбат шудам ва қариб 80% ҳамин гуфтаи бобои Ҳасибов Абдурашид дуруст аст. Мӯйсафедон бисёри вақт мерафтанд Бухоро, Самарқанд, ана зиёрат мекарданд ва ҳамин чиза такрор мекарданд. Баъд ёфтам як ҷо дар як ана рӯзнома, як маҷалла, ки ана навиштанд, ки Дашти Ҷум бо номи давраи 700-солагии шоҳ Ҷамшед рабт дорад, яъне муносибат дорад. Ва ин чӣ хел аст? Ин қисса кай пайдо шудааст? Мо ба ӯ оли сари кор нагирифтем, муаррихон медонанд. Қисса ҳамин аст. Шоҳ Ҷамшед ҳангоми шоҳ буданаш, чунки дар салтанати форсҳову тоҷикон шоҳ Ҷамшед бениҳоят хизмати бузург кардааст ва дар ҳамин давраи шоҳигария шоҳ ба шикор мебарояд. Вақте ки ба шикор мебарояд, дар шикоргоҳ монда мешавад, аз рафиқон ва ёронаш ҷудо мешавад, ба як ҷои марғзори шодоб, себарга дорад, гулу гиёҳ дорад, дарахтони мевадиҳандаи хуб дорад, дар як ҷо мехоҳад ки дам гирад. Аспашро чарода сар медиҳад, худашро ғанаб мебарад, яъне монда мешавад дар шикоргоҳ. Баъд яке ғалоғулаи одамонро мешунавад, аз хобаш мехезад, ки дар атрофи шоҳ Ҷамшед як чанд одамон истодаанд. Баъд наздик мешаванд, одоби шарқиёнаро ба ҷо меоранд, салому алейк мекунанд, мегӯянд ки шумо кистед? Ин мегӯяд ки ман шоҳ Ҷамшед ҳастам. Мардум ҳайрон мешаванд. Мардум ҳайрон мешаванд, дар даву тоз меғалтанд, ки бибинед ки ба мулки мо шоҳ Ҷамшед қадам ранҷа фармудааст, ана биен меҳмондорӣ кунем ҳамин шоҳ Ҷамшеда. Баъд меваву меваҷот меоранд, ангурҳои лазиз меоранд, шоҳ Ҷамшед тановул мекунад ва баъди ана дам гирифтану умуман хӯроке ки дар сари роҳ гӯё мехӯранд, мардум мегӯянд ки биен ҳамиҷаро як номгузорӣ кунем. Иҷа дашта оли ном надошт, ҳасорак ё ҳисорак набуд. Ягон номгузорӣ кунем, ном мегузоранд Дашти Ҷам. Ва Ҷамшед буд ку Дашти Ҷам. Бо мурури замон дар байни мардум оҳиста оҳиста ҳамин Ҷамшед, Дашти Ҷамшед ба Дашти Ҷум табдил ёфт. Мардуми Дашти Ҷум пеш ба ривоятҳои калонтаро пеш аз Даҳбеди Самарқанд, баъди барҳамхӯрии сулолаи Сомониён, ки ба сари қудрат омадани ғазнавиён, дар ҳамун ҷо баъд тангравшӣ мекунанд мардуми миллати тоҷикро. Оҳиста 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 онҳо ба тарафи Ҳисор, аз Ҳисор ба Ёхсу меоянд, шахсан аз ҳамун Даҳбеди Самарқанд ҳастанд ин мардум. Ба Ёхсу меоянд ва қисмати он ки вақти Ёхсу тангӣ мекунад, ба ҳамин қади дара омада, дар ҳамин қади дара деҳа обод мекунанд, зиндагӣ мекунанд, хай зиндагиашонро пеш мебаранд. Он нишонаи он нишонаҳое ки мисол исботи ҳамин чиз аст, дар асрҳои 10-11 мардум ҳаминҷа кӯчманчӣ шида омадагиай, дарахтҳое мебошанд ки ҳозир дар ҳамин худи деҳаи ман ҳамин дарахт ҳаст, ки олимо омадан исбот карданд, ки зиёда аз 800 сол умр дорад. Тут аст дар ҳамон ҷо, чинор аст, ки ҳамин зиёда аз 800 сол умр доранд ва ҳозирам нашунамо доранд. Аҳолиаш пеш ҳамагӣ ва дар вақте ки мо дар ҳамин деҳа зиндагӣ мекардем, хоҷагиаш ҳамагӣ 30 хоҷагӣ буд ва аҳолиаш 250, тахминан 270 хоҷагӣ дошт, аҳолӣ дошт. Ҳозира бошад ин се ҷамоат арзи вуҷуд дорад. Дар ин се ҷамоат зиёда аз 17 000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. Мардум асосан ба чорводорӣ, боғкорӣ, занбури асалпарварӣ машғуланд, ки сатҳи зиндагии худро аз ҳамин ҳисоб пеш мебаранд. Асосан дар ин ҷо тамоми намуди меваҳо мерӯяд, тамоми намуди зироатҳоро кишт мекунанд. Асосан мавқеаш мавқеи гагаи субтропикӣ мебошад, ки анор, анҷир ва дигар дарахтони субтропикӣ озод дар ин мавзеи Дашти Ҷум мерӯянд ва мардум асосан аз онҳо истифода мебарад. Ина дар ҷое ки мо шумо истодаем, инҷа ана Ёғуб ном дорад. Дар вақташ мо шунидем, ки дар инҷа, дар ҳамин боғоти ҳамин мавзеъ ана тамоми меваву меваҷот буд, макони мева ҳаст. Бинобар ҳамин Дашти Ҷум обод шудааст. Ана ҷамоати имрӯзаи беҳтарини ноҳия ҳаст. Қариб 600 хоҷагӣ дорад дар ҳамон мавзеъ, ғайр аз қишлоқҳои гирду атроф. Ман ҳамчун як одами солхӯрда ҳамин хел таклиф, ҳамин хел сухан мекунам, ки кадом меҳмоне ки биёяд ба кадом қишлоқи ҷамоати Дашти Ҷум, дараи Дашти Ҷум наравад, вай аз ин ҷо хирсанд ва шод баромада меравад. Анор аслан ҳамин минтақаи мо анорра бисёр нағз парвариш мекунанд. Минтақаи анорпарвар аст. Ҳамаи намуди меваҳо дар ин ҷо арзи вуҷуд дорад. Иқлим асосан хай на он қадар хунук, на он қадар гарм аст. Ҳамаи намуди мева мешавад дар Дашти Ҷум. Анҷир, фарз кардем, на сев, чормағз, анор, хирмо, тамоми намуд, тут. Бисёртар буд тут иҷа нағзтар мешавад. Ҳозир мавсими тирамоҳ ки мавсими ҳами ҷамъоварӣ ҳами ҳосили меваи. Зироатҳоро барвақттар буд кардаянд. Ҳозир фақат меваро ҷамъоварӣ кардистон. Асосан ҳозир сев, чормағз. Имсол хай чормағз бисёр нағз гирифтагия нисбати дигар солҳо. Асосан дар Дашти Ҷум анорҳои маҳаллӣ ҳастанд, анорҳои маҳаллӣ ҳастанд, анорҳои сафеддона ҳастанд, сурхдона. Ба ғайр аз ин бо анорҳои чӣ ҳастанд? Анорҳое ҳастанд, ки дар лалмӣ мерӯянд, кӯҳӣ ҳастанд онҳо ва мо бисёртар онҳоро истифода мебарем. Мегирем аз онҳо, пайванд мекунем. Вақте ки дар он пайванд мекунӣ, бисёр дарахти мустаҳкам меяд, ба камутум хушкӣ он мисол хушк намешавад беобӣ, он нағз инкишоф меёбад. Ва махсусан ман худам мутахассис ҳастам ва дар хонаам ниҳолхона дорам. Ҳамон ниҳолхона севҳои бобоии генофоне, ки аз миллати мо боқӣ монда буд, мо ҳамонҳоро ҷамъ кардем. Мисол дар ҳамон хонаи худам ва мо пеш бо ҳамроҳи Тилло бобои чӣ кор мекардам дар боғи ботаникӣ. Ҳозирам мана дар ҳамон ба фарзандои марҳум, ки аз дунё гузаштагиай, бо фарзандои ӯ ҳамкорӣ дорам. Ба боғи ботаникӣ ана шаҳри Кӯлоб ҳамкорӣ дорем ва дар байни мардум ҳамун генофоне, ки мисол аз миллати мо, аз падару бобои мо, ки вай санъати боғкорӣ доштану бисёр дарахтҳои хубро ҷудо карда оварда дар ҳамин ҷа ана шинонда буданд. Якта нимта дарахт монда буд, мо ҳамонҳоро оварда бод пайванд карда дар ниҳолхонаҳо тақсим кардем. Махсусан дар ниҳолхонаи ноҳияи Восе, дар Шӯробод ма бурдам, ба мисол мардумро додем, ки мисол ҳами дарахтҳои бобои мо аз байн нараванд. Дар Муминобод ба ҳамун агрономо ма бурда додагием шахсан худам, ки мисол ҳамин аз байн наравад. Дашти Ҷум, мо дар ҳамин Дашти Ҷум муддати 70 сол мешавад, ки зиндагӣ дорем. Як чанд сол дар Дашти Ҷум дар центр зиндагӣ кардем, ҳозир дар ҳамин маҳалла зиндагӣ карда истодаем. Хай, зиндагимон нағз рафта истодааст. Хоб, фақат ба боғкорӣ, дарахткорӣ, ҳамин деҳқонӣ машғул ҳастем. Пештар як қариб 40 сол дар хоҷагии ҷангал ман собиқаи корӣ дорам, кор кардам. Ҳозир нафақахӯр. Аз хоҷагии ҷангал таҷрибаи зур гирифтем дар масъалаи боғкорӣ, дарахткорӣ, зироаткорӣ ҳамаш. Ҷангали Дашти Ҷум тамоми мевагӣ дорад. Ҳамин ҷангалош севи, яъне ки ҷангали хуч, бодом, хоб, ҳамин дарахтҳо дорад. Рӯзе зи сари санг уқобе ба ҳаво хост, баҳри талаби туша пару бол биёрост. Аз ростии бол манӣ кард ҳаме гуфт, ки имрӯз ҳама мулки ҷаҳон зери пари мост. Эй бисёр манӣ карду натарсид зи тақдир, бингар ки аз ин чархи ҷафо беша чӣ бархост. Ногаҳ зи камингоҳ яке сохт камоне, тире зи қазову қадар андохт бар ӯ рост. Бар боли уқоб омад чон тири ҷигарсӯз, аз олами ӯлиш ба сулвиш фурӯ кост. Бечора дарафтод кафангаш шумоҳӣ, вонгаҳ назари хеш кушуд аз чапу аз рост. Инаш аҷаб омад ки зи чӯбеву зи оҳан, ин тундиву тезӣ ки паридан зи куҷо хост. Хусрав ту зи сар бурун кунин кибрманиро, бингар ки уқобе ки манӣ кард чӣ бар ӯ хост. Эй бингар ки уқобе ки манӣ кард чӣ бар ӯ хостӣ. Ва махсусан мо дар ҳамин мавзеи Дашти Ҷум гиёҳҳои эндемикӣ, ки махсус ба ҳамин мавзеи Дашти Ҷум мансуб ҳастанд, мерӯянд, ба монанди зира, пиёзи анзур, хат дигар шинуку, бубанаку, рошуку, дигар он растаниҳое ки мардум аз онҳо истифода мебарад. Зираи махсус, зира ва анори Дашти Ҷум эндемикаи махсус мебошад, ки ҳамин зираи Дашти Ҷум як бӯ, маззаи хоси худро дорад. Чунки дар тамоми ҷо, дар Эрон, Афғонистон, Покистон, Тоҷикистон, қисмати Узбекистон ҳамин зира мерӯяд, лекин он зирае ки дар ин мавзеъ мерӯяд, ягон дигар мавзеъҳо хусусияти ин зираро надоранд ва бисёр як чизи болаззат аст, равғаннокиаш бисёр хуб аст. Анораш ҳам ҳамин хел. Дар шаҳри Душанбе университети давлатии Тоҷикистон хондам. Як вақти 5 кило зира дар давраи Шӯравӣ омада чиндам, бурдам. Баъд як одам дар назди донишгоҳ ош мепухт, оши палов. Мо ҳамон мехӯрдем. Як рӯз гуфтам ки э бародар, ман камтар зира биёрам, ош парто балаззат шавад, донишҷӯ бихӯранд, устодо бихӯранд. Баъд гуфт ки ҳами ай Дашти Ҷум набошад зира. Баъд як стакан бурда додам. Зираи беҳтарин, пистаи бениҳоят лазизи ширин дорад. Аммо баъзеҳо мегӯянд ки пистаҳо кушода нест. Гап дар кушода, гап дар мазза ва равғаннокӣ вая. Меҳнат мекунанд, меҳнат мекунанд. Хай, дар кӯшта заминаш санглох аст, замини беоб аст. Хай, замини асосан лалмӣ аст, заминҳо инҷа лалмӣ аст. Ҳосилнокӣ гарчанде ки ғалладона паст бошад, лекин мевааш, дарахтони мевадор бисёр ҳастанд. Хай, зиндагиш хуб аст. Ба ҳар ҳол ҳозир бисёр мардум нағз зиндагӣ мекунад, деҳҳо обод шудагианд. Дар тамоми деҳаҳои мо мактабҳои замонавӣ сохта шуданд, ки ягон кӯдаки ҳамин диёр аз таҳсил дур нест. Дар ҳамин ҷо чӣ мекунанд? Ана таҳсил мекунанд, нам ҷирг меган, ҳамуҷа ба чашми нави тоқит меғалтанд. Ҳам торда мактаби замонавӣ, ки дар ҳамуҷа ҳамун мардум дар мисол зиндагӣ меяш. 7 талаба дар ҳамуҷа мактаби замонавӣ. Дар ҳамин ҷо бо толори варзишӣ ҳастай, бачаҳо машқ мекунанд. Ина ба наздикӣ нам моҳи 27-ум, 23-ум буд ба фикрам, дастпарвари ҳамин мактаби варзишӣ, ки ман худам дар ҳамуҷа кор мекунам, чемпиони Тоҷикистон шид. Дар байни ҷавонон дар байни 66 килограмм. Хай ба варзиш ҳам машғул ҳастанд. Бо саъю талошҳои пешвои муаззами миллат бибинем, ки тамоми деҳаҳо обод шуданд. Марҳамат, деҳаи Шоҳон, мактаби замонавӣ, осорхонаи беҳтарин, ошхонаҳои дуошиёна ва ҳоказо, масҷидҳо. Бибинем, ки тамоми деҳаҳо ободанд, бунгоҳҳои тиббӣ ва дар кадом деҳае ки наравем, имрӯз аз меваҳои лазизи Даштиҷум, ин гелоси сурх, гелоси Даштиҷумро намегӯед? Яъне деҳаи Кумроғ, Рӯи Каш, Сафедоб, Шаҳристон, хоб ана Яхшо, дар баъзе ҷо Яхшор мегӯянд, деҳаи Вағлел то Ҳазрати Имом, то Кунгараву дигар деҳаҳо ҳама пур аз меваву меваҷот аст. Понздаҳ соле бошам хидмати халқа карда истодем. Одамое ҳастанд, ки 80 қопча, одамое ҳастанд, ки 200 қопча мегиранд. Аями инами кӯҳ, аями кӯҳ. Ҳай омада ҳамиҷо орд мекунанд, мегиранд, мераванд. Ҳозир вақти кори шумо тирамоҳ. Ҳозир вақти кори мо, сӯзони кори мо. Дар ҳолате ки корча кунчид, санг талаб мекунад. А осиёби мо ки кунчид, чикор мекунад? Ҳамина анами хел чинда, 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 чинда майда мекунем. Бо тез мекунем. Дар давоми кор як 15 солаи кор кард, хай бучидай, бучидай. Ами осиёбои инаи чи ҳастанд ку свети, амиё чикор мекунанд? Желудкаи моро вайрон мекунанд. Чи ба ки пора, пораи аму оҳан мепара. Аз занаки ноқобили нокор боша, ҳамуро чикор мекунад? Хамир мекунад. Инҷа ана желудкаи мо ранги бахмал ворияй. Амуда мечаспа, желудкаш намуда чикор шикоф шудааст. Ай аломати, а и бечора не, и бечора намекунад утари. И бисёр дар ҷамъият фоиданок ай. Агар шумо гап ту бирасаву, яъне ки зур ту бираса, хоҳам ки ами санг свет қатиам мумкин гардонданаш. Ами қатӣ кардан дар кор, баъд желудкаи мо чикор мекунад? Озод мешавад. Ина дар ов мепартой мулоим мешавад. А ӯе ки дар свет кардигай хел резинворе медавад. А ин не, а қурутов мекунӣ ё чизи шакаров мекунӣ, чизе мекунӣ ки орди и бисёр мулоим. Дар гармӣ ҳам қоқ намешавад, вайрон намешавад, мулоим мешавад. Не, не, не. Гармида як 3-4 рӯз қувват дорад. Умуман мо дар хизмати халқ, дар хизмати халқ патинкашай, музашай, чиргиншай, ҷалиқшай, қамчиншай, нухтаи аспшай, харшай, гусалашай, кадме набоша, мо мекунем. Ҳама ҳунара доред? Ҳамаро дорем, ҳама ҳинара дорам, ҳама ҳинара. Ман мобод намекунам, ман таъриф намекунам. Чизи кори кардаги ман дар ҷамъият метова, ки ҳамин мардакам ки соли 65 то 70 дар райони Восеъ артелда будам. Ҳамуҷа кор кардам. Пас аю чикор кард? Ана дӯсти ҷони мо боши омада дар Домбити Кӯлоб 4 соли дига уҷа будам. Ҳамиҷа ҳами директори лесхоз қати бисёр гапомон туғрӣ омад, рафт ҳамуҷа бор кард, овардам инаку ҳами Даштиҷум. Хай Даштиҷумда атаву чаву хешу табору додарон буданд. Хай мо омадем. Дар деҳа зиндагӣ хуб? Зиндагӣ хубай. Зиндагӣ хубай. Неки зиндагӣ ҳам хубай, шукрона кардан дар кор. Шукрона кардан дар кор. Ина бачаҷон. Ин тайёр. Даштиҷум сероб аст. Ҳа, сероб, ҳа. Ина ҳами ове ки ҳамиҷа ма бастагӣ ҳастам бачам, Зиёда 80 нафар неу 90 нафар одам насос қати ба хонаша мегирад. Як 10 нафар, 15 нафар дигар насос ай труба дар меовда партофтагӣ хунаш меравад. Кас ба қишлоқи шумо меҳмон шавад, хушдимоғ аз боғу аз бӯстон шавад, аз одатҳоятон шодон шавад, аз одатҳоятон шодон шавад, шодон шавад, шодон шавад. Ин қадар зебост қишлоқи шумо, сайқали дилҳо қишлоқи шумо. Об ширин аст дар ҷӯи шумо, лутфу эҳсон аст дар кӯи шумо, рӯшноӣ борад аз рӯи шумо, рӯшноӣ борад аз рӯи шумо, рӯи шумо, рӯи шумо. Ин қадар зебост қишлоқи шумо, сайқали дилҳост қишлоқи шумо. Форам овозе расад аз кӯча боғ, дил кунад рухсори зеборо суроғ. Ёри мо ҳаргиз набинад дарду доғ, ёри мо ҳаргиз набинад дарду доғ, эй дарду доғ, эй дарду доғ. Ин қадар зебост қишлоқи шумо, сайқали дилҳост қишлоқи шумо.